балота гирам ҷураҷон, қулмурод як некӣ кун, баъд ба уқёнус андози ҳам майлад. ғайри ту дигар каси нозам меғунҷидагӣ надорам, гуфт Муродқул. баъд аз салому алейки мухтасар бо дӯсти ҳамкасбаш ки ба рӯи ӯ дарвозаро кушод. кӯҳ ба кӯҳ намерасад, одам ба одам мерасад. ману ту дӯсти парпечӣ ҳастем, ҳамшаҳрӣ ҳастем. агар дар ҳамин гуна рӯзи дармондагиам ту дастгириам накунӣ, кӣ мекунад? охир ман ҳам ягон вақт қусури ин некиҳоятро мебаровардагистам. дар пеш туи писарат воҳиҷон истодааст. ба ман ҷураҷон зиёд не, ҳамин 500 сомонӣ пул дар кор шуд. ҳоҷатбарорӣ карда қарз додааист. чӣ кор кунад кас? кори дунё ҳамин будааст. гаҳе зин савору гаҳе зин ба пушт. ман некиятро фаромӯш намекунам ҷураҷон. бо ҷону дил ёру дӯст дар ҳамин гуна рӯз кор навиёяд, кадом рӯз зи касба дар кор. аммо як ҷиҳаташ ҳаст ки аз он тарафаш хотирҷамъ бош. қасам хӯргӯӣ қасам мехӯрам ки аз 2 ҳафта ним рӯз нагузаронида бо 2 дасти адаб худам ба хонат оварда пулатро медиҳам. поёни сухани мусоҳиби худро мунтазир нашуда бо шитоб гуфт Муродқул. медонам аз ту дилам пур кӯя, аммо одамида кас пешомаданашро чӣ медонад? замони нозук, боз болои кор, фишори хуни ман ҳам аз они ту ҳам хеле баланд шудагӣ. бо ҷону дил қарз медодаму? ба ман бовар намекунӣ. метарсӣ ки фиребат медиҳам ё қарзатро надода қасдан мурда мемонам. дар қиёфаи Муродқул аломати ноумедӣ ва андӯҳ падид омад. не бовар мекунам, наметарсам. лекин ҷураҷон, то баъд нагӯӣ нек пеш намеояд. агар ҳам ту барои номаш ба иримаш 2 калима забонхат медодӣ. хай майлат, манам тарафдори эҳтиёт, садқаи одамони боэҳтиёт шавам. агар ба ҳамин дилат қарор гирад, ҷонам қатъи забонхат. тавба кане тестак як варақ қоғаз де. қулмурод дафтари кисагиашро бароварда аз миёнаш 2 варақ як лухт канда дод. Муродқул забонхат навишт ва Қулмурод онро гирифта 500 сомонӣ аз хона бароварда ба дӯсташ дод. онҳо хайру хуш карданд. рӯзи ваъдагӣ Муродқул қарзашро ба хонаи Қулмурод овард. дӯсташ ӯро бо рӯи хуш пешвоз гирифт. алваъдаву дайн гуфтанд. ҷураҷон, пулатро овардам, корам буд шуд, ташаккур ба ту. бесабаб нагуфтанд ки ҳисоби дӯстон дар дил. одати ту ба ман маъқул. Қулмурод дасти росташро ба тарафи Муродқул дароз кард, то ки пулро гирад. Муродқул бошад пулро ба киса монду, баъд дасти ӯро гирифта болову паст такон дода самимона вохӯрӣ кард. ҷураҷон, гуфти худат ки ҷурагӣ дигару пул дигар аст. албатта ки бошад забонхатро ба мандеё дар пеши назарам дарронда партаю мана ин 500 сомониро шумурдагир. Қулмурод ҳозир гӯён ба хона даромад. ҳама ҷоро ҳатто буғчаву ҷомадонҳои занашро тагу рӯ карда забонхатро наёфт. забонхат гӯё сӯзане буд ки ба чӯ афтида бошад. ӯ бо ранги парида назди дарвоза ҳозир шуд. дӯстам, наход ману ту бе забонхат забони якдигарро ёфта наметавонем. забонхати додагият гум шудааст. ту медонӣ ки пулро маҳз аз ман қарз гирифта будӣ. ман медонам ки маҳз ту пулро ба дигар кас не ба худам оварда додӣ. пурсад ҳамон забонхат гум шудааст. ҳам то албатта, лекин одамизода пешомадарашро намедонад, аз худат гап намемонад. биё шӯла пула гуфта гапро кашолнаде, дилат қалб будааст. ба ман бовар намекардаӣ, донистам. не ҷура бовар мекунам, қасам мехӯрам ки бовар мекунам, лекин бе забонхат чӣ хел мешавад? худат фикр кун. хайр, майла. агар забонхати ман гум шуда бошад, акнун ту ба ман як забонхати тоза навиштадӣ, то ки хотири ман ҳам ҷамъ шавад ва дарди дил хуруҷ накунад. Қулмурод
ранҷида дафтарчаи кисагиашро бароварда аз миёнаш як лухт варақро шарти канду аз кисачаи сари дили ҷӯраш қаламро бо шаст гирифта чунин навишт: Забонхат. Забонхат. Ман яъне Қулмурод аз рӯи забонхати Муродқул ки онро гум кардам 500 сомонӣ додагӣ қарзамро гирифтам ва он забонхати мазкурро додам. Қулмурод дар поёни забонхат имзо гузошт ва таърихашро рақам